дидани навбатҳои тӯлонии фосилавӣ дар назди фурӯшгоҳҳои Нью-Йорк дигар касеро ба ҳайрат намегузорад. дар як вақт то 60 нафар ҳақ доранд ба дохил ворид шаванд. сокинони Нью-Йоркро дар дигар ҷойҳо тақрибан намебинед. шумори фавтидаҳо бар асари олудагӣ ба COVID-19 дар ин шаҳр назар ба дигар манотиқи амрико рекордӣ шудааст. тахминан 280 нафар. дӯстони азиз, имрӯз барои як сайргашти хурд ба манхеттен баромадам ва мебинам ки дар ин ҷо ҳеҷ кас нест. дар қатора, яъне дар метро танҳо ман будам ва бинед дар стансияи метро дар истгоҳ ба ғайр аз ман ва мана як мусофири дигар ки нав ворид шуд, дигар касе ба назар намерасад. хуб, мардум худро карантин карданд. сокини Нью-Йорк журналисти тоҷик Фирӯз Баротов бо оилааш дар карантин аст. мақомоти Нью-Йорк сокинонро тавассути SMS дар бораи таҳаввулоти ахир огаҳ мекунанд. фирӯз феълан кор намекунад, вале вазифаи падариаш ин аст ки дар карантин таҳсили фосилавии фарзандонро пурра таъмин кунад. ба хотире ки таҳсили фосилавӣ хуб ба роҳ монда шавад ва ҳамаи кӯдакон ба он фаро гирифта шаванд, бахши маорифи ҳукумати Нью-Йорк ба баъзе оилаҳо интернети ройгон ва умуман таҷҳизотро дастрас мекунад. мақомот дар амрико ба зудӣ беш аз $2 триллион ёрии пулиро ба иқтисод ва буҷаи оилаҳои шаҳрвандон мерезанд. ин маблағ барои дастгирии хонаводаҳои амрико ки бештари онҳо аз маош то маош зиндагиро ба сар мебаранд ва барои онҳо ин як вазъияти хеле душвор аст вазъияти кунунӣ, ва барои дастгирии соҳибкорони хурду миёна ва дигар сатҳ ҳастанд. дар Вашингтон тарабхонаҳо ба хадамоти фурӯши ғизоӣ омода гузаштанд. бахши хидматрасонӣ бекор мондааст. تعدادی توجیکستانیان در منطقه واشنگتن نزدیک 500-600 نفر است و تعداد بیشتر البته در ایالت نیویورک و نیوجرسی است که آنجا نزدیک 5000 که 6000 هستند. آنجا شهروندان ما خوشبختانه طبق آمارهایی که از سفارت گرفتم من امروز تا هنوز هیچ یک شهروند ما مبتلای این بیماری نشدند. تا حال نزدیک 70,000 نفر گرفتاری کرونا شدند و مرگ بیش از 1,000 نفر تصدیق شده است. سازمان جهانی بهداشت میگوید که به احتمال زیاد به زودی ایالات متحده آمریکا هم میتواند به نقطه داغ پاندمی کرونا تبدیل شود. یک دلیلش در این که بسیار ساکنان هشدارهای طبی را از ویروس مرگاور نادیده گرفته در دل حال و هوای بهاری به سیر و گشت برآمدند.